در موج برنامه اطلاعاتی خبر. роҳбарони ду давлат иди фитрро ба ҳамдигар табрик гуфтанд. бо дастури президент генерал раҳимзода ба шаҳри кӯлоб рафт. тағйироти кадрӣ, пешниҳоди Владимир Путин ба ҷоизаи Нобел. маркази муҳоҷират дар Москав ҷадвали додани патентро тағйир дод. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Ҷомарт Тоқаев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. тибқи иттилои дафтари матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар оғози суҳбат ҷонибҳо ба муносибати фарорасии Иди Мубораки Фитр мубодилаи табрикоти гарм намуда ба мардумони ду кишвар неку аҳволӣ ва сулҳу шукуфоӣ орзу карданд. дар рафти суҳбат ҷонибҳо ҳамчунин аҳамияти мулоқоти қарибулвуқӯи сатҳи олиро ба манзури густариши самарабахши минбаъдаи тамоми маҷмӯи муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои миёни Тоҷикистону Қазоқистон таъкид намуданд, афзудааст манбаъ. ба иттилои манбаъ зимни суҳбати президентҳо изҳори боварӣ карда шуд ки бо саъю талошҳои муштарак ҳамкории самароноки миёни ду кишвар дар оянда низ идома хоҳад ёфт. инчунин ҷонибҳо баъзе ҷанбаҳои масъалаҳои байналмилалӣ ва минтақавиро мавриди муҳокима қарор доданд, навиштааст котиботи президенти мамлакат. ёдовар мешавем ки ин суҳбати сеюми телефонии ҷонибҳо таи 2 ҳафтаи охир буда президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Ҷомарт Тоқаев санаҳои 19 май ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташрифи расмӣ меорад. бинобар иттилои дафтари матбуоти вазорати корҳои дохилӣ бо дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ дар шаҳри Кӯлоб вазири корҳои дохилӣ генерал-полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ ба ин минтақа сафарбар шуд. дафтари матбуотӣ таъкид доштааст ки ҳоло тоза намудани лою гил ва расонидани кӯмак ба сокинони шаҳри мазкур аз ҷониби кормандони милитсия корҳои бартарафсозӣ таҳти роҳбарии бевоситаи вазири корҳои дохилӣ ҷараён доранд. зикр гардидааст ки айни замон барои тоза намудани лою гил мошинҳои сохторхомӯшкунӣ, матапомпаҳо ва дигар техникаю таҷҳизот ва тамоми кормандони мақомоти корҳои дохилӣ сафарбар гардидааст. ёдорас мешавем ки дар бархе аз шаҳру навоҳии вилояти Хатлон ва ноҳияҳои тобии марказ боронҳои пайдарпай ба миён омад ки дар натиҷа ба ҳалокати одамон, вайроншавии манзилҳои истиқоматӣ ва шусташавии роҳҳои автомобилгард оварда расонид. дар сохтори кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон аз ҷумла дар раёсати амният дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон тағйироти кадрӣ сурат гирифт. дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Меликзода Маҳмад Эмом аз мақоми сардори раёсати кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барканор гардид. ба иттилои котиботи ҳукумати Бадахшон сардори нави раёсати кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар вилоят Салимзода Абдусамад Муъмин таъин гардид. қаблан Салимзода Абдусамад дар мақоми сардори раёсати кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар вилояти Суғд кор кардааст. Маликзода Маҳмад Эмом ба вазифаи сардори раёсати таълимиву омӯзишӣ ва мубориза бар зидди кибертерроризми кумитаи давлатии амнияти миллӣ таъин гардидааст. президенти Федератсияи Русия Владимир Путин ба рӯйхати номзадҳои ҷоизаи сулҳи Нобел 2021 шомил карда шуд. аризаи дахлдоро ба кумитаи Нобел дар моҳи сентябри соли 2020 академик нависанда Сергей Камков пешниҳод кардааст. ӯ хоҳиш кард ки роҳбари Русияро барои расонидани кӯмаки башардӯстона ба 27 кишвар дар мубориза бо коронавирус ва тағйир додани Конститутсияи Русия мукофот диҳад. шумораи пешакии шахсони пешбаришуда 286 нафарро ташкил медиҳад. Путин бори сеюм ба ҷоизаи сулҳи Нобел пешбарӣ мешавад. маркази муҳоҷирати Москав дар Сахарова аз рӯи ҷадвали нав ба кор шурӯъ кард. шаҳрвандони хориҷӣ метавонанд аз соати 8 то 20 дар маркази муҳоҷирати Москав воқеъ дар Сахарова барои гирифтани патент муроҷиат кунанд. дар ин бора хадамоти матбуоти сарраёсати вазорати корҳои дохилии Русия дар пойтахт хабар дод. кормандони муассиса ҳуҷҷатҳоро ҳар рӯз бидуни танаффуси нисфирӯзӣ истироҳат ва таътил қабул мекунанд. ғайр аз ин барои роҳати шаҳрвандони хориҷӣ суръатбахшидани хизматрасонӣ, пешгирӣ аз навбат ва нигоҳ доштани масофаи иҷтимоӣ дар назди марказ равзанаҳои иловагӣ кушода шуданд. вазорати корҳои дохилӣ қайд кард ки чунин чораҳо бинобар афзоиши шумораи муҳоҷирон ки мехоҳанд ҳуҷҷат супоранд андешида шуданд.
سامیانی عزیز، این بود برنامه اطلاعاتی خبر. تا برنامه دیگر شاد و پیروز باشید. خیر. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان آگاه باش.